салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Бо тозатарин хабар ва шарҳи бозии дишабаи дастаи Барселона имрӯз бароятон навор омода кардем. Дирӯз хабарҳо баромаданд ки ҷоми ҷаҳони 2030 дар се қитъаи замин мегузарад, яъне он чемпионати ҷаҳон бозиҳои нахусташ дар Аргентина, Парагвай ва Уругвай гузашта, боқимонда бозиҳо дар Марокко, Испания ва Португалия мегузаранд. Эҳтимолан бозии полуфиналӣ ё финалии ҷоми ҷаҳон дар варзишгоҳи Камп Nou баргузор мешавад ки то он дам аз таъмири пурра мебарояд. Акнун бо дастгирии шумо ва обуна шуданатон мегузарем ба шарҳи бозии Барселона муқобили Портуи Португалия. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаи Барселона барои бозӣ чунин буд: Тер Штеген дар дарвоза, Балде, Кунде, Араухо ва Кансело дар ҳимоя, Гави, Ромеро ва Гюндаган дар нимҳимоя ва Феликсу Левандовски Ямал бошанд дар хатти ҳамла. Дар бозии имрӯза Рафиня ҳам қатори Педри ва Де Йонг натавонист ки иштирок кунад. 15 дақиқаи оғози рақобатро Порту фаъолона сипарӣ намуд. Барселона гӯё бори нахуст ин гуна мусобиқаро дида бошаду хатогиҳои кӯчак бештар ба чашм мерасид. Ин бозӣ барои ҳарду жуаои Барселона хело муҳим буд, зеро онҳо дар дастае ба воя расиданд ки рақиби асосии Порту маҳсуб мешавад, яъне дастаи Бенфика. Жуао Феликс фаъолнокиро дар хатти ҳамла дар нимаи дуюми қисми аввал нишон доданро шурӯъ кард. Зарбаҳояш ҳарчанд босуръат буданд, вале ҳадафрас не. Дар як ҳолати бозӣ ҳимоятгари Порту Давид Кармо бозии дағал муқобили Левандовски нишон дод ки ба эҳсоси нороҳатӣ пайдо кардани Роберт оварда расонид. Ниҳоятан ба ҷои Роберт дар дақиқаи 34 Ферран Торрес ба майдон баромад. Маҳз Торрес буд ки баъди ба майдон баромадан дар дақиқаҳои иловагии қисми аввал голи зебоиро ба самар расонид. Илкай аз иштибоҳи рақиб истифода бурда паси дақиқ ба Торрес равон карда буд ки ӯ онро ба гол табдил дод. Дар нимаи дуюм футболбозони Порту боз ҳам хатарноктар шуданд. Тер Штеген дар чанд маврид дарвозаи дастаро аз гол эмин нигоҳ дошт. Кансело қариб буд ки ба антиқаҳрамони бозӣ барои бо даст бозӣ кардан дар ҷаримагоҳ табдил ёбад, вале баъди тафтиши ВАР хушбахтона пеш аз он қоидавайронкунӣ ба қайд гирифта шуд. Голи задаи Маҳди Торими ҳам бо усули ба қавле Чересибия офсайд будааст ва маълум шуд ки он шом рӯзи Порту набудааст. Дар охирҳои бозӣ барои қоидавайронкунии дуюмаш Гави корти сурх гирифта аз майдон берун шуд ва ӯ бозии баъдиро бо Шахтёр аз даст медиҳад. Беҳтарин бозингари бозӣ Гюндаган эълон шуд ва бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи каталониҳо ба анҷом расид. дар нимаи аввал ба мо хунсардӣ ва бодиққат будан намерасид. қисмати дуюми бозӣ бошад каме бо мушкилӣ дучор шудем. ин лигаи чемпионҳо аст ва бо Порту дар сафар бозӣ кардан ҳамеша бояд мушкил бошад. мо ба душвории зиёд дучор шудем. дар қисми дуюм қувваамонро аз даст додем. ин беҳтарин бозии мо набуд. бале, даста бо душворӣ бозӣ кард, вале натиҷа муҳим аст ки бо ғалаба ҷамъбаст шуд. рӯзи якшанбе акнун Барселона бо Гранада бозӣ дорад ва умедворем ҳайат то он дам худро ба таври зарурӣ барқарор мекунад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.